این мавсим аҳли хонаводаи мирзоевҳо аз диҳаи сулҳи ҷамоати шаҳраки 5 ноҳияи 5 аз маҳсули меҳнати худ зиёда аз 100 зарф афшураи меваву сабзавот, як миқдор картошка ва дигар маҳсулоти кишоварзиро ҷамъоварӣ ва захира намуданд, ки ин аз маданияти баланд истифодабарии ҳар қитъа замин ва ҷонибдорӣ намудани таъкидҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бозгӯӣ мекунад. Салигул Мирзоева, сокини диҳаи сулҳи ҷамоати шаҳраки 5 ноҳияи 5, дар ихтиёри хеш 6 сотих замини назди ҳавлигӣ дорад ва ҳар мавсим онро мақсадноку оқилона истифода бурда, дар он анвои гуногуни зироату сабзавотро кишту парвариш менамояд ва ҳосили онро ҳам дар рӯзгор истифода мекунад ва қисмати дигарашро пешниҳоди бозорҳо мегардонад. Ин хонавода ҳосили зироати дар кишти аввал гузаронидашударо ҷамъоварӣ намуда, дар қидаҳои аз ҳосилхолӣ гашта сабзавоти гуногун аз ҷумла помидор, бодиринг, қаламфури ширину тез ва дигар зироату сабзавотро кишт намуданд, ки ҳоло самараи хуб ба бор оварда истодаанд. мо сокинони маҳаллаи сулҳи ҷамоати шаҳраки 5 ҳама дастуру ҳидоятҳои ҷаноби олиро сармашқи кори худ намуда дар ҳавлиҳои назди ҳавлигимон ҳама зироатҳоро мекорем ва аз онҳо самаранок истифода мебарем. консерва мекунем ва дигар чизҳои дар ҳаёт муҳимро тайёр карда барои замистони худ тайёрӣ мебинем. ва чӣ тавре ки мебинед, мана дар назди ҳавлии сокини маҳаллаи мо апаи Сайлигул ҳама чиз ҳастак, самаранок истифода мебарад. тавре зикр шуд, меҳнати софдилона ба замин метавонад инсонро ба зиндагии шоиста ва дастовардҳои зиёд ноил гардонад. имрӯзҳо ҳар як сокини ноҳияи 5 бо пуштибонӣ аз дастури супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати самаранок истифода намудани ҳар қитъа замин ва захираи маҳсулот барои 2 сол заминҳои назди ҳавлигиро пойбанди кишту парвариши ҳама гуна зироату сабзавот намуда, дар таъмини оилаи хеш бо маҳсулоти ниёзи аввал ва бозорҳои гирду атроф ҳиссаи муносиб мегузоранд.